дар ҳақиқат имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои истироҳати фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. яке аз ин маркази истироҳатию фароғатии кӯли сайёҳии Душанбе мебошад ки соли 2019 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон мавриди истифода қарор ёфтааст. маркази истироҳатию фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе дар иҳотаи кӯҳҳои сарбафалаккашидаи ноҳияи Варзоб ҷойгир аст. ин маркази истироҳатию фароғатӣ на танҳо ба макони писандидаи сокинони кишвар, балки сайёҳони хориҷӣ низ табдил ёфтааст. қисмати бештари ин маркази истироҳатиро аквапарк ё худ порки обӣ ташкил медиҳад ки он аз 5 маҷмӯаи истироҳатӣ, ҳавзи шиноварӣ бо фаввораҳои дорои тасвирҳои гуногун, майдонҳои бозиҳои шавқовар ва дигар таҷҳизоти дилхушии обӣ иборат мебошад. аквапарк дар масоҳати 2,6 гектар ҷойгир буда чун намунаи муосири беҳамто дар ҳудуди Осиёи марказӣ калонтарин маҳсуб меёбад. дар баробари ин барои истироҳаткунандагон ва дӯстдорони бозиҳои обӣ трамплинҳои варзишӣ барои ҷаҳидан ба об сохта шуда, онҳо метавонанд аз катамаранҳо, флейборд ва гидросиклҳо истифода баранд. дар ин парки обӣ зиёда аз 16 нави аттраксионҳои обӣ васл карда шудааст ки дар кишвар бори аввал аз Туркия вориди ҷумҳурии Тоҷикистон гардидаанд. ба монанди Space Shuttle, Black Hole, Turbolase, Spaceboat, Rocket Freefall, Windigo, Twister. ёдовар мешавем ки баландтарини аттраксиони маркази истироҳатию фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе 18 метрро ташкил дода дарозии он ба 69 метр мерасад ва ин аттраксион бештар ба ҷавонону бузургсолон пешбинӣ шудааст. барои кӯдакон муносибу мувофиқ аттраксионҳо низ омода гардидааст ва инро истироҳати оилавӣ унвон кардаанд ки кӯдакон бо волидайн омада аз он метавонанд истифода баранд. дар маркази истироҳатию фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе ба масоили риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир карда мешавад. ҳамин аст ки мунтазам ҳавзҳо поккорӣ мегардад. ҳавзҳои маркази мазкур чуқур намуда барои омӯхтани шиноварӣ мувофиқ аст ва албатта ин гуна маконҳо бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ғарқшавӣ бунёд ёфтаанд. мутахассисони соҳаи тиб обозиро барои ҳар як нафар мусбат арзёбӣ намуда изҳор медоранд ки шиноварӣ барои мустаҳкамии хотира манфиат дорад, зеро дар шиноварӣ мушакҳои узвҳои бадан мустаҳкам мешаванд. шиноварӣ иштиҳо, хоб ва метаболизм дар бадани кӯдакро беҳтар мекунад. аз бемориҳои шадиди роҳи нафас, шамолкашӣ пешгирӣ менамояд. бинобар ин аз хурдсолӣ ба фарзандон омӯзонидани ҳунари шиноварӣ вазифаи аввалин дараҷаи волидайн аст. чун таътили тобистона аст, талабот ба обозӣ зиёд мегардад ва риояи он ҳатмӣ аст. муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дахлдор ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои ғарқшавӣ чандин барномаву гузоришҳоро манзури бинанда гардонид ва ин навбат яке аз барномаҳои писандидаи бинандаи шабака «Матин» бори аввал дар маркази истироҳатию фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе сабт гардид. шумораи навбатии барномаи «Матин»ро ҳаводорону мухлисони варзиш метавонанд рӯзи 4 август тамошо намоянд.